салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Avto Таҷикистон. Дар навори имрӯза зиёда аз 20 мошине аст ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозанд. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешрави ҳар яки мо. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар монед. Якум мошини фурушимои Mercedes-Benz S-класс мебошад ки соли барои 16003 объем мотор 2 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растаможка шидагӣ ай ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам айб надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 50 000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 880 08 88 96. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Дуюм мошини фурушимои Tico мебошад ки соли барои 6996, объеми мотор 05 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растаможка шидагӣ ай ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Қарор дорад ин мошин дар ҳисор. Нархи мошин 8000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 904 21 13 65. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Сеюм мошини фурушимои Opel Astra G мебошад ки соли барои 2004, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растаможка шидагӣ ай ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. Танировкаи яксола, 4 баллон нав, кондитсионер кор мекунад, аккумулятор нав задагӣ, масъала нав алишкадагӣ, хадавои 100%. мошин вагон. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 61 000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 777 02 00 28. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Чорум мошини фурушимои ВАЗ 2110 мебошад ки соли барои 6000, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растаможка шидагӣ ай ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 12000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 501 20 20 87. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Панҷум мошини фурушимои Mercedes-Benz S-класс мебошад ки соли барои 6995, объеми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растаможка шидагӣ ай ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ҳама ҷош объемни кадагӣ, элеган Европа, як дастгаштагӣ, мотор, коробка хадавои 100%, 4 электропакет, кондитсионер задагӣ, пусидагӣ, сарапина надорад. То заҳакай газ бензин, хулоса тенҷи бадай. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 38000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 909 88 88 48. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Шашум мошини фурушимои Mercedes-Benz S-класс мебошад ки соли барои 6001, объеми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растаможка шидагӣ ай ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Танировка техпаспорт то соли 2021-04 срок дорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 45000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 900 66 87 78. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Ҳафтум мошини фурушимои Opel Astra G мебошад ки соли барои 6008, объеми мотор 1.4 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растаможка шидагӣ ай ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар Абдурахмони Ҷомӣ. Нархи мошин 60000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 904 35 33 83. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Ҳаштум мошини фурушимои Mercedes-Benz S-класс мебошад ки соли барои 6009, объеми мотор 2.4 сӯзишвориш дизел, коробка передачаш автомат, растаможка шидагӣ ай. Дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, кондитсионер кор мекунад, документош танировкаш то 2021-05 срок дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 105000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 777 77 22 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
НХ мошини фурушимои Opel Astra F мебошад ки соли барӯшаш 1997, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка пердачаш механикар аст, тамош кашидагиай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 33 000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 908 85 85 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳ мошини фурушимои Opel Astra F мебошад ки соли барояшаш 1998, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 38 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 907 59 73 73. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурушимои Mercedes-Benz S-Class мебошад ки соли барояшаш 1998, объеми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мошин танировкаш 6 моҳа, документош 1 сола. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 70 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 908 85 90 85. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурушимои Toyota Sечка мебошад ки соли барояшаш 2010, объеми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 85 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 908 81 20 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурушимои Mercedes V201 мебошад ки соли барояшаш 1987, объеми мотор 1.8 сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 11 500 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 900 71 78 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурушимои ВАЗ 2109 мебошад ки соли барояшаш 1999, объеми мотор 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин бе камбудиай, расход надорад. мотор коробкаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 13999 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 909 99 04 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурушимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 2001, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиай. мошин тоза, танировкаш 1 сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад мошин дар шаҳри Хуҷанд, нархи мошин 48 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 921 11 22 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурушимои Toyota Vitz мебошад ки соли барояшаш 2006, объеми мотор 1.2 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 60 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 987 59 95 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 17 мошини фурушимои Hyundai Sonata мебошад ки соли барояшаш 2010, объеми мотор 2 сӯзишвориш газ, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 80 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 907 77 77 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 18 мошини фурушимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотор 2.2 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиай. мошин вагонай, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 75 000 сомонӣ.
телефонҳо барои тамос 918 66 26 98. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 19 мошини фурӯши мои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамошка шидагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 910 64 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 20 мошини фурӯши мои Mercedes-Benz S-Class мебошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамошка шидагиай. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, кондитсионер кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 56 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 909 09 85 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 21 мошини фурӯши мои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошка шидагиай. мошин камбудӣ надорад, мотор коробкааш 100%, ягон ҷои задагӣ варид кардагӣ надорад, пусидагӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 909 99 99 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.